Салому дуру даводорони варзиши рақам яки дунё, майдонтичи боздар алуха аст ва топ хабарҳои футболиро пешкаши шумо мекунад. Шармандагӣ дар ҷоми ҷаҳон, Қатариё ҳатто мухлисонро ҳам хариданд. Ана Криштиану Роналду бошад, бо суханҳои худ нисбати Месси ҳамаро ҳайрон кард. Бо ин ва дигар маълумотҳои ҷолиб дар барнома имрӯза шумо рошно мекунем. Дар аввал мехоҳем Ҳоҷи Қурбон Қаҳоровро табрик гӯем, ки аввалин шуда ва саволи гузаштаи мо ҷавоби дуруст дод. Агар хоҳед, ки дар видеои оянда муафтед, дар комментарий нависед. Ҷоми ҷаҳони 2006 дар кадом кишвар баргузор шуда буд? Ин видео бо сарпарастии як ик сохта шуд. Регистрация осон, пур кардани маблағ аз соҳиби гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале муҳимтар аз ҳама, бонусу $100 дар аввалин пардохт бо промокоди майдон. Маълумотҳои зарура дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Тавре ки нашрияи The Mirror хабар медиҳад, Челси наметавонад бо Мейсон Маунт дар бобати дароз кардани шартномаи нав ба розигӣ расад. Хотиррасон мекунем, ки шартномаи ҳозираи ӯ соли 2024 ба анҷом мерасад. Гуфта мешавад, ки ин гуфтушуинҳо дер боз идома доранд. Тарафҳо ҳолан ба як хулосаи аниқ наомадаанд, вале худи футболбоз ва агенташ шитоб намекунанд ва ҳатто дар вақти ҷоми ҷон гуфтушуинҳоро боз доштаанд. Онҳо мегӯянд, ки боз пас аз мундиал маслиҳатро идома хоҳанд дод. Мушкилиҳо дар гуфтушуинҳо як қатор топ дастаҳои англисиро ба худ ҷалб кардааст. The Mirror хабар медиҳад, ки аз ин чиз Ливерпул мехоҳад истифода кунад ва аллакай скаутҳояшро вазифадор кардааст, ки дарҳол бо агенти Мейсон гуфтушуинҳоро оғоз кунанд. Ливерпул ин мавсим аз заиф будани хати нимҳимояаш ҳанқисӣ мекашад ва ният дорад ин мушкилии худро бо харидории Мейсон Маунт бартараф созад. Тавре ки қайд кардем, шартномаи нимҳимоятгар бо дастаи лондонӣ соли 2024 ба анҷом мерасад. Вале агар ӯ барои дароз кардани шартнома розӣ нашавад, пас тобистони соли 2023 охирон имкони пул кор кардан аз трансфераш мебошад. Бо дар назар доштан он ки шартномаи Маунт пас аз як сол ба анҷом мерасад, Челси наметавонад ӯро бо нархи гарон фурӯшад. Аммо чӣ қадаре ки дар натиҷа лондониҳо аз фурӯши Маунт ба даст наоранд, ин беҳтар аз он хоҳад буд, ки як сол пас ӯро бепул аз даст медиҳанд. Хотиррасон мекунем, ки айни ҳол портали Трансфермаркт Мейсонро 70 миллион евро ба ӯ медиҳад. Аз ин хотир барои ҳама ҷолиб аст, ки дар натиҷа ӯ бо кадом арзиш ба дастаи дигар меравад. Мо боварӣ дорем, ки танҳо Ливерпул ба Маунт ҳавасманд нест. Хоҳишмандони ба даст овардани ӯ бисёранд. Мисол, нашрияи The Guardian хабар медиҳад, ки Ювентус ҳам Маунтро таги чашм кардааст. Ҷоми ҷаҳони 2022 яке аз хотирмонтарин мусобиқаҳо дар таърих хоҳад буд. Пеш аз ҳама барои он ки аввалин бор мундиал дар зимистон баргузор мегардад. Вале ин ҷоми ҷаҳон бештар бо хотирҳои бад дар таърих навишта хоҳад шуд. Аллакай аз он ки чӣ тавр Қатар соҳиби мизбонии ҷоми ҷаҳон шуд, муноқишаҳо оғоз шуданд. Шайхҳо бо президенти пештараи Фаронса додугирифти молиявӣ доштанд. Онҳо аз Фаронса ба маблағи 15 миллиард доллар самолиётҳои ҷангӣ хариданд. Дастаи ПСЖ-ро харидорӣ карданд. Ана дар ҷавоб бошад, фаронсавиҳо мизбонии ҷоми ҷаҳонро ба Қатар доданд. Дар бораи ин мавзӯ мо дар ин видеоамон маълумоти пурра дода будем, ки агар бароятон ҷолиб бошад, метавонед баъдан дар омада тамошо кунед. Яъне аллакай аз қадамҳои аввал Қатар ба корҳои коррупсионӣ даст мезад. Як мавзӯи дигаре, ки диққати ҳамагонро ҷалб намуд, он аст, ки Қатар ба рақиби аввалини худ дар ҷоми ҷаҳон, яъне мунтахаби Эквадор, ба миқдори қариб 7.5 миллион доллар маблағ додааст, то онҳо бозиро бойдиҳанд. Дар ин бора дирӯз дар канали Муҳаммад Гаюров маълумот дода шуд. Бинобар ин, ду бор як чизро такрор кардан бефоида аст. Аммо рӯз аз рӯз маълумотҳои аҷоибу ғароиб дар бораи Қатар бештар мегарданд ва мо маҳз хабарҳои навро нақл мекунем. Хулас, тавре ки маълум шуд, Қатар на танҳо мизбонии ҷоми ҷаҳон ва рақиби аввалини худро харидааст, ҳатто мухлисони Қатар зархарид буданд. Бале, тавре ки нашрияи Спорт X хабар медиҳад, шайхҳо барои пур кардани трибунау дар бозиҳои мунтахаби худ шаҳрвандони Покистонро даъват карданд. Қайд карда мешавад, ки ба покистониҳо дар як рӯз 10 доллар маош медиҳанд, яъне тақрибан 100 сомонӣ. Ҷои хоби бепул медиҳанд, се вақт бо хӯрок таъмин мекунанд ва ҳатто либоси миллии Қатар ва парчами ин давлат бепул дода мешавад. Яъне нақши онҳо Қатарро мухлисӣ кардан аст. Бо он нигоҳ накарда, ки ин кори шайхҳои Қатар хело хандовар ва аз як ҷиҳат шармандагӣ ҳам аст, вале агар манро даъват мекарданд, ман мерафтам. Хайр чӣ, хӯроки бепул, ҷои хоби бепул, тақрибан 3000 сомонӣ маош дар як моҳи ҷоми ҷаҳон ва муҳимтар аз ҳама бепул тамошо кардани бозиҳои мундиал. Дар ҳақиқат касби орзу. Агар ягон қатарӣ моро тамошо карда истода бошад, пас мо инҷоем. Мо омодаем ба ҷоми ҷаҳон равем. Мавзӯи интервью Криштиану Роналдуро имрӯз ниҳоятан ҷамъбаст мекунем. Албатта он мисли сериалҳои туркӣ дурдароз шуд, вале суханҳои ҷолиби Роналду кам нестанд ва азбаски онҳо қисм қисм баромада истоданд, мо наметавонистем ҳамаашро дар як видео ҷой диҳем. Аммо фикр мекунам, ин охирон видеои мо дар бобати интервюи ҳамлагари португалӣ аст ва ин силсилаи интервюҳои Роналду бо суханҳои ҷолибиӯ дар бораи Лео Месси ҷамъбаст мегарданд. Дар ин мусоҳибаи дарози худ Криштиану дар мавзӯъҳои гуногун сухан гуфт ва журналист Пирс Морган натавонист мавзӯи Мессиро сатҳи назар кунад. Ӯ ба Криштиану як саволи аҷибе дод.
Криштиану, чунин ҳолатеро тасаввур кун, ки Мбаппе ба Реал меравад, ана ту боши назди Месси ба ПСЖ. Дар ин бора чӣ мегӯӣ? Криштиану ҷавоб дод. Дар футбол ҳама чиз рух доданаш мумкин аст, бинобар ин ҳеҷ гоҳ ягон кору ғайриимкон гуфтан дуруст нест. Яъне Роналду бо ин суханҳояш ишора ба он кард, ки ӯ омодааст бо Месси дар як даста бозӣ кунад. Ба ғайр аз ин, Криштиану дар бораи муносибаташ нисбати ҳамлагари аргентинӣ суханҳои хело хуб гуфт. Месси футболбози беҳамто ва муъҷизавӣ аст. Мо бо ӯ аллакай 16 сол дар як саҳна қарор дорем. 16 сол ҳатто тасаввур кардан мушкил аст. Лео ба маънои он, ки ба хонаи ман меояд ва мо ҳамроҳ бо телефон суҳбат мекунем, дӯсти ман нест. Вале Лео мисли ҳамдастаи ман аст. Ман ӯро ҳурмату эҳтиром мекунам. Месси ҳам ҳамеша нисбати ман суханҳои хуб мегӯяд ва эҳтиром дорад. Ҳатто ҳамсари ӯ ва дӯстдухтари ман бо ҳам муносибати хуб доранд ва дар шабакаҳои иҷтимоӣ бо ҳам суҳбат мекунанд. Зеро ҳар ду аз Аргентина мебошанд. Бо Месси якҷоя хӯрок шом хӯрданд? Идеяи хуб, чаро не? Агар чунин имконият шавад, ҳатман инро ташкил кардан лозим аст, гуфт Роналду. Дар ҳақиқат суханҳои хуби Роналду нисбати рақиби асосиаш, тавре ки медонед Криштиану пас аз ҷоми ҷаҳон дастаи худро иваз мекунад. Роси агар ӯ ғолиби ҷоми ҷаҳон нашавад, зеро тавре ки ӯ ваъда кард, агар Португалия ин ҷоизаро ба даст орад, пас ӯ карьераашро ба анҷом мерасонад. Хулас, агар Португалия чемпион нашавад, Роналду ҳунарнамояшро идома медиҳад, аллакай ба ҳама маълум аст, ки ӯ ба ЭМЮ бар намегардад. Дар ин ҳол, шумо мехоҳед, ки ӯ ва Мессиро якҷоя дар ПСЖ бубинед? Ҳатман дар комментария нависед. Бо ҳамин тамом, дӯстон, бо шумо буд канали Майдон Тиҷӣ ва ман Беҳруз Артиков. Хайр то барномаҳои дигар. Муваффақу пирӯз бошед. Шумораи зиёди маҳсулотҳои химиявие, ки мо истеъмол мекунем ва истифодаи телефону компютерҳо ба саломатии мо зарари калон мерасонад. Аз ҷумла рехтани мӯи сар, паст шудани иммунитет, надоштани риш, харобӣ ва сус гардидани қувваи мардонагӣ. Ҳама ин бемориҳоро бояд бартараф кард, зеро саломатӣ неъмати бебаҳо аст. Ширкати Азиамаркет барои давои ҳама ин дардҳо доруҳои табиӣ ва босифатро пешниҳод мекунад. Ҳамчунин доруҳои мо барои бартараф кардани дарди меъдаву руда, паст шудани фишори хун, дарди гурда ва дарди пок кӯмак мекунанд. Барои фармоиш ба рақамҳое, ки дар экран мебинед, занг занед ва ҳар нафаре, ки аз номи канали мо муроҷиат мекунад, тахфифи калон карда мешавад. Орзуманд ёнем, ки ҳамеша сият ва саломат бошед.